ها اومدم هیچ کاره نیست. از بکنم پشت درم خون. سلام علیکم اکا. سلام علیکم. اکا جان سوز خوبی؟ سلامتی خوبه؟ همی کمپانی روی سفید در ویدیو دیدیم آدرسش همینجا بوده. نمیدونی کجا باشه؟ امروز کشاده شوی شه و خیلی کازده و رفته من نشون میدم. السلام علیکم با همه انشالله بردار همتون سوز هستین خوب هستین. آفیس ما کمپانی روی سفید اویاکاس روی سفید فعالیت خودش در شهر مسکو خب مترو مارکسیسکaya آغاز نموده. کسانی که میگفتن که آفیستون کجاست بیاین پیش لیت خریداری که مرحمت کنید آدرس رو پورا کرده در اکران میمونیم. خب ای مترو 150 متر ایستن مرحمت کنین کدومی که میخواد پرسیانی گرانیت سکنه یا که به اونجا سفر کنه مرحمت به ای آفیس بلیتون خریداری کنین. خب دروندوز بچه‌ها کار کرده هستن همش هم میمونیم چه خیلی شرط و شرایطای ببینین الحمدلله به پرابلم کسانی که ما بلیت خریدگیان تا حاضر الحمدلله به پرابلم میرن و باوری دارن. او کسانی که نو دیدین میتونن کانال دا پادپیساتsia کنین یوتیوب اینستاگرام بسیار کلاینت‌های ما واتساپ دا می‌نویسن نمره ما رو سخنی کنین برای که واتساپ دا تستر جواب میتن. بعد بسیار نفرا که درباره پرسیانی گرین میپرسین و باوری ندارین اینا مرحمت با آفیس اول بیاین. خب ببینین چی گپ کاره ای پیش همش شناس میشین. ما در ویدیو با همش حرکت میکنیم و دیتیل نماینده و دیتیلی که در دوران هستی ان شاء الله با خیلی معلومات میتیا. یگان سوال داشته باشین مرحمت کنین بیاین ای پیش به یگان چی میگن خواطری ای پیش گپ میزنیم میبینین بلیتون رو در دستتون باورده میتیم شما شما بدیل پر بخیزین برین مقصد شما ما را دستگیر کنین ما شما را. خب این اکا پگه ساعت 5 بگه ایوونکова رегистрация هفته 30 پالیو аэропорт самара дарас динaka аэропорт намебруин ва телефон мегиран ам даҳанида рои сафед мегин мегиран мебарам миёран туна мо пешаш мо билету рӯй мекунем буда. хоб ин ака рои сафед рамот бародар биё чӣ хизба алейкум салом бародари азиз соз ака саломатӣ хуб шукронаи аллоҳи бузург як хизмат карди бародар пеши шумо омадем ба граница гузарем кадомаш ба мо арзонтар ва сабуктар меғалтад бародар. хоб агар пересчини граница ака дар назар дошта бошӣ ҳозир ҳама арзон мо роҳӣ кардастем пассажиромона ба қазоқистон через самара москва самара туда обратно ба самолёт мерем. хоб ай самара 300 километрша ба мошин мебарем. хоб аэропорти самара аэропорт шуморо мегирем ва телефон мегирам мебарам мегзарам миёран. хоб самара обратно омаданда кафе аст 1 метаж 2 метаж ҷои хоб кардагием мақсад дар аэропорт ждат намекунем дар оҷа ҷои хоб аст то регистрация сар зонам ҷа дам мегирем ака регистрациятон ки сар шид миёрем дар аэропорт мемонем. хоб нашуд документация ака документация дошта бошӣ хуб агар ки надошта бошам раҳ руда мақсад ва телохчон ҳал мекунам проблема нест. хай медонед чӣ ҳал мекунам я салом мекунем гуфти гапо мегзарем мерем. бародар ҳам печатҳои фалшивӣ бошад не пешаки курс мекунед ки дорем бахшиш пеш гаптонта бародар агар мо ки мақсад ба ватан сафар кардани бошем ин чӣ тавр мешавад билетҳои мо мегирем ака хо тоҷикистон узбекистон тамоми направления билет аст. як бародари мо дар санкт петербург ки ҳастак он кас раҳ дурӣ мекунанд омада наметавонанд ва мехоҳем ки он кас ба ман занг задан ва гуфтанд ки билети моро гирифта равон кунед. мешава бародар бисёри бачаҳои санкт петербург мақсад намеоянд инҷа просто занг мезананд дар ватсап ё дар телеграм сурати паспортшон рӯй мекунам мегирем афорид мекунем. хоб чӣ хеле ки шумо мерем вом ҳама хе мераванд визиткаи моро гирен агар дар кор шава мисол рӯй кунед номеро ватсап инстаграм телеграм ютуб хоб занг мезананд масъалашонро мебинем билетшонро мегирем ай самара қабул мекунем. агар ягон савол дошта бошед мана намояндаи водителҳо ҳастанд омадагиан метавонем дар он кас саволтонро пешкаш кунем маълумоти бештарро метавонам бале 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 маълумотро водител бале бале ҳамҷа ҳастам метавонам пешкаш кунам маълумотро худшон. алейкум салом. як хизмат карди омадем ака пеши шумо маълумот барои гузаштани граница бо мошинҳо ако мехел ҳамин самолёт мефурӯйтон компания роҳи сафед мегӯйтон мо ҳамонҷо худамон сирчат мекунем чанд нафаре ки бошад сирчат мекунем мошинаҳо мешинонем 4 каса 6 каса мошинаҳо ҳаст мешинонем меритон граница аввал ягонҷо дар онда уҷин абитатонро мекунитон меритон граница гашта мебитон ҳамун чойхонамо ҳаст дуюме дишан ҷои хоб ҳаст то вақти регистратсия дам мегиритон
регистрация ам ду бурунда любой проблеме шудем рай урунда аке сунат медонад номерои мана ё аке сунат ё мам занг бизанем то любой проблеметон ҳал кардем. касоне ки бе регистрация амон раҳанда ҳаққусоломаша мукун то худаш медонад мистоянад ҳаққусоломаша мукун то касоне ки пешти фалшиви дошта бошад ҳамин 3 бор пасринг ба пешти фалшиви дега бошад лучи паспортша нав каравад не вариант унҷад агар ҳамин як бор дубор дега бошад проблемина гузорнем ҳеҷ проблеме намешад ҳамин границаи мо иммигратсиони собиқи мо бо тариқи ручка менависем дига границаонда ҳозир компютерки чопкара метиҳад ту масалан частни даромдеми 15 рӯз ту вақт осоз барои гаштанат ё ки справка аз духтур мебарӣ ё агар студент бошӣ агар студентский билетат справка аучобат бурданад акор ин граница ҳозир маштакаи мо рафтадаги ҳамин фоидаш ҳай ки мо ручкакӣ менависем ва мо ту 3 моҳ монда метунем ва печида мемонад ту ҷавоб медиҳад ин ба ягон проблеме намешад раҳуранда омад баям ягон проблеме намешад бураф ба наводогаи истеёнат пропискат набошад аммо ҳаққусоломаша мекунӣ тамом меби уҷнато мекунӣ ҷои дамгирай масалан регистрация соати 9 сар мешавад ме то соати 5 6 ҷои дамгирай уҷа 6 ба регистрация сар мешавад 9 палёт бошад агар где-то 1 соат 1.5 2 соат пеш водителот ё будам патто ту масалан дига водител кида омдеми ту водител пойда намешини умма любой водител омда аму ҷои хобанда мугод ки билеташ чамба биё бурафти мугод ту дига мошинашда бурафта мегири бурда мондан граnomdan бепул ҳамаш ам дар билетат медаро полный мо вақте ки граница агар гузаштем омадем мақсад аз ватан мебиёем мо течени ба фикрам агар хато накунам течени 7 рӯз 10 рӯза регистрация кардан мумкин агар ки мо граница гузарем то чанд рӯза метавонем граница гузарем ам хе 7 рӯз 8 рӯз регистрация мекунӣ чун ва бо як дига саволи вай масалан ту 9 числа билет гирифтӣ 10 числа гузашта омдӣ 11 числа рафтӣ барои регистрация монӣ моли вақт мешавад баъзат намбурад ва фикр накун ки вай фалшиви дига шуд нагӯ вай ҳамин мобайни 2-3 рӯз ба бо гашта дани баъза мебурад чунки вай любой одам худаш почкашкӣ мерад худаш менависад худаш пеши акошкан мисад худаш печат мемонад ягон инсоне унҷо бурда мо паспортши худаши тӯбкара буди печат занонда намебинем ҳамаш қоидави худаш мерад моли вақт штоз ҳам хел ситуация моли штоз ана вай баям чанд бор телефон караги ҳо дар ҳақиқатан буд одамое ки перескат кардагиян мигратсионшон дар баъз заданида набуд занг зада будан 1-2 рӯз баъди 1-2 рӯз ҷои баъз зада автоматически ғалтид баъд рафтан мақсад коршона ҳал кардан печати фалшиви нестай вай чизе ки худат рафтагӣ бошӣ ягон вақт чизе фалшиви намезанад ҳамаш оригиналай барое ки ба пӯи худат гузаштагӣ дидагӣ ҳама уҷа камера под контролай Внуково Самарқанд соати 12 обед ба вақти Москва регистрация сар меша опоздат накунем. Билетон шуморо сахай шумо